майор ва фармондеҳи як бахши марзбонӣ дар ноҳияи Ишкошим кушта шудааст. хатсайри Душанбе Урумчӣ ҳанӯз иҷозаи убур аз Қирғизистонро дарёфт накардааст. дар Тоҷикистон соли 2022 беш аз 4000 нашъаманд ба қайд гирифта шудааст. дар Иёлоти Муттаҳида дастрасии кӯдакони то 16 соларо ба шабакаҳои иҷтимоӣ манъ карданиянд. майор ва фармондеҳи як бахши марзбонӣ дар ноҳияи Ишкошим кушта шуда ҷасадашро ба пайвандонаш доданд. ин хабарро Радиои Озодӣ имрӯз 3 феврал нашр кард. аммо бино ба хабар ҷасади бахтовар Хоҷамаликови 29 сола, майор ва фармондеҳи як бахши марзбонӣ дар ноҳияи Ишкошимро рӯзи 12 декабри соли гузашта ба наздиконаш дар ноҳияи Айнӣ супурданд. Ниёзмалик Хоҷамаликов, падари афсар, ба Радиои Озодӣ гуфтааст, мақомот сабаби марги ӯро дар садама беэҳтиётии як сарбоз номиданд, ки ҳангоми ба қафо рондани мошин фармондеҳи худро зер кардааст. ба гуфтаи падари марзбон, писараш зери чархи мошин монда дилаш кафидааст. бахтовар Хоҷамаликов як бахши марзбониро дар марзи Тоҷикистон бо Афғонистон фармондеҳӣ мекард. аз ӯ 4 кӯдак мондааст. то нашри ин хабар мақомот дар ин бора ягон маълумот гузориш надоданд. сухангӯи авиатсияи граждании Қирғизистон Ирина Болбот гуфта, ки кишвараш ҳанӯз иҷозат надодааст, ки дар масири парвози Душанбе Урумчӣ аз ҳарими ҳавоияш истифода шавад. Ирина Болбот дар суҳбат бо Радио Свобода гуфтааст, ҷониби Тоҷикистон барои истифодаи ҳарими ҳавоии Қирғизистон аз 8 феврал то 21 марти имсол дархост фиристодааст, вале ҳанӯз посух дода нашудааст. он дар ҳоли баррасӣ мебошад. Абдуқосим Валиев, мудири умумии ширкати Somon Air, рӯзи 1 феврал дар нишасти хабарӣ гуфта буд, парвозҳо дар самти Душанбе Урумчӣ ҳафтаи 2 бор анҷом мешавад. ба гуфтаи ӯ як парвоз аз тарафи Somon Air ва як парвоз аз тарафи ширкати чинӣ анҷом мешавад. Дилшод Сафарзода, роҳбари Оҷонсии авиатсияи шаҳрвандӣ, дар ин нишаст гуфт, яке аз масъалаҳои муҳим, ки ҳалли худро наёфта истодааст, ин кушодани хати аэронавигатсионӣ байни Тоҷикистон ва Чин мебошад, ки бинобар сабаби набудани роҳи ҳавоӣ, ширкатҳои ҳавопаймоии ду кишвари ҳамсоя парвозҳоро тавассути фазои ҳавоии Қирғизистон иҷро менамоянд. дар соли 2022 дар Тоҷикистон 4381 нашъаманд ба қайд гирифта шудааст. 101 нафари онҳо занон буданд. тавре дар нишасти матбуотии Агентии назорати маводи нашъаовар зикр гардид, нисбат ба соли 2021 маълумот кам шудааст. ҳамин тариқ 4749 нафар муътодон нашъаманд буданд, ки 107 нафарашон занон мебошанд. ба гуфтаи Ҳабибулло Воҳидзода, раиси Оҷонсии мубориза бо маводи мухаддир, соли гузашта 681 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст, ки нисбат ба соли қаблӣ 3% камтар аст. дар соли 2021 шумораи онҳо 707 нафар буд. гуфта мешавад, ки дар як сол аз ҷинояткорон 4160 грамм маводи мухаддир мусодира шудааст. ҳамзамон алайҳи 147 нафар парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. инчунин дар соли 2022 амволи ҷинояткорони маводи мухаддир боздошт шуд. ба иттилои ин ниҳод, ба маблағи умумии 1,881,881 сомонӣ, ки нисбат ба соли 2021 1,537,000 сомонӣ зиёд аст. дар Иёлоти Муттаҳида дастрасии кӯдакони то 16 соларо ба шабакаҳои иҷтимоӣ манъ карданиянд. намояндаи ҳизби ҷумҳурихоҳон Крис Стюарт лоиҳаи қонунеро пешниҳод кард, ки барои ҳифзи солимии равони афроди то 16 сола корбарии онҳо дар шабакаҳои иҷтимоиро манъ мекунад. Крис Стюарт дар саҳифаи твиттераш навишт, кӯдакони миллати мо буҳрони солимии равониро аз сар мегузаронанд. аз ин рӯ ман лоиҳаи қонунеро пешниҳод кардам, ки дастрасии кӯдакони то 16 соларо ба шабакаҳои иҷтимоӣ манъ мекунад. Стюарт афзудааст, ки ҳеҷ гоҳ чунин насли афсурдаву музтарибҳол вуҷуд надошт ва худкушӣ дар ҳеҷ замон то ба ин ҳад нарасида буд. Стюарт решаи ҳамаи ин мушкилотро дар шабакаҳои иҷтимоӣ донистааст.